дар толори маҷлисгоҳи раёсати донишгоҳи давлатии хуҷанд бо иштироки намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, ректори донишгоҳ, устодону шогирдони ин боргоҳи таълимӣ доир ба рӯзи матбуоти тоҷик нишаст баргузор шуд. Намоянда аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ба сухан баромада сухани табрикотии раиси вилоятро бахшида ба рӯзи матбуот ба самъи ҳозирин расонид. Сипас аз тарафи раёсати донишгоҳ ба як қатор омӯзгорон, журналистони ҷавон ва кормандони телевизионҳои вилоятӣ ва шаҳрӣ барои хизматҳои арзандаашон дар инъикоси хабарҳои дохилӣ ва хориҷӣ сипосномаҳо ва маблағҳои пулӣ тақдим гардид. ҳамзамон сарояндагони ҷавон баҳри болидахотирии иштирокдорон сурудҳои худро пешниҳод карданд. ҳамасола 11 март рӯзи журналистон дар тоҷикистон қайд карда мешавад. имсол рӯзномаи тоҷик 111-солагии худро ҷашн мегирад. ман тамоми ҳамкасбони худро бо ин санаи муборак рӯзи кормандони матбуот табрику муборакбод мегӯям.